ҳизби демократии тоҷикистон аз мақомот хост ки ба хотири коҳиши гирифтории сокинон ба коронавирус дар кишвар 20 рӯз карантин эълон кунанд. Дар муроҷиатномаи ин ҳизб аз рӯзи 30 июл гуфта мешавад ки шумораи гирифторон ба беморӣ нисбат ба чанд моҳи пеш афзоиш пайдо кардааст. Мақомоти тоҷик аз моҳи январ то охири моҳи июн пойфишорӣ мекарданд ки дар тоҷикистон ягон ҳолати нави гирифторӣ ба COVID-19 вуҷуд надорад. Пас аз шикояти ба такрори сокинон ва интиқод аз кори пизишкон дар амри ҷилавгирӣ аз COVID-19 охири моҳи июн мақомоти тоҷик вуҷуди коронавирусро эътироф карданд. ҳизби демократии тоҷикистон гуфтааст ки ҳоло гирифторӣ ба беморӣ дар деҳот бештар шудааст ва сокинони кишвар чораҳои беҳдоштиро риоя намекунанд. Ин ҳизб пешниҳод намудааст ки қабл аз таҷлили 30-солагии истиқлолияти тоҷикистон дар 9 сентябр дар кишвар 20 рӯз карантини сартосарӣ эълон шавад. рӯзи 30 июл вазорати тандурустии тоҷикистон хабар дод ки дар як рӯзи ахир 75 ҳолати гирифторӣ ба коронавирусро сабт кардаанд. Мақомот мегӯянд аз ибтидои пандемия беш аз 15 000 сокини тоҷикистон ба ин вирус сироят ёфта 121 нафар фавт дидааст. коршиносон ба ин омор бовар надоранд ва омори воқеиро ба маротиб бештар медонанд. дар 3 моҳи ахир хабари марги даҳо чеҳраҳои илму адаб, фарҳангу сиёсат бар асари сироят ба коронавирус нашр шуд. манобаи радиои озодӣ қаблан хабар доданд ки ҳатто беш аз 10 узви хонаводаи Эмомалии Раҳмон президенти Тоҷикистон ба коронавирус сироят ёфтааст. аз ҷумла манбаи радиои озодӣ фавти Узбекби Асадуллоева, хуштомани президент ва Қурбонби Раҳмон ва хоҳари ӯро ба сироят ба COVID-19 рабт дода буд. мақомот расман сабаби марги онҳоро шарҳ надоданд.